ассалому алайкум дӯстон, мардам, бародарои меҳрубон. Имрӯз 27-07-2026 сол. Бародарои азиз, видео 20 минутай. Ами бовар кунед хонаҳои зур айда. Бачакое ки мисол ай душанбе хонахар ҳастен, навор пашти половина хонаҳои душанбе дӯстон, ними дигаш аз ҳар як гӯшаҳо, аз ҳар як канали телевизион рӯй кардан. Мо навор кардем, монтаж кардем, гап задем, пешниҳодтон мекунем то охир тамошо кунем. баъдан хонаҳои фурӯшӣ дар шумо бошад, дар WhatsApp рӯй кунем, як омадаи пеш навор мекунем. Аммо одаме ки гап зада, маем Сауду ТВ дӯстон, дар канали Агентс Энеки Авто ТВ дӯстон. Лайкҳоро монед, барои реклама муроҷиат кунед. Навора дӯстон шурӯъ мекунем. Мо мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшии Душанбе. дӯстони азиз, 270 000 сомон квартираи фурӯшӣ. баъзе хонаҳоро дӯстон дар бораш ман маълумоти пурра мегум. шумо гӯш кунед. рақамҳои соҳибхона тел нависагӣ дар рӯи экрани шумо рақамош. ами хона 7900. арзиши ами квартира дӯстон 270 000 сомон ай. дукомната квартира ай дар этажи чорумай, масоҳати 45 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. Навастройка бачаҳои азиз, фурӯшӣ дар Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гравзавод, поёни бозори Корвон, обсвет доимӣ, канализатсияи шаҳрӣ, духона 45 квадрат 270 000. марамат дӯстон варианти созай. вариантчаи зурай дӯстон, марамат бигирен. хай бо иншоалло як чинимчи арзонтон мекуна. муомилаи соз мешава. аз думи канали мо ҳозир занг бизанед. ҳамин хеле хонаҳои арзон ай кадом тарафи шаҳр дар корай. видеоро стоп кунед, комментария кунед бачаҳо. иншоалло ки мо ҳаракат ка ёфта навораш мекунем. дӯстои азиз, равон кардан квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат назди бозори Станса ку ана ҳамиҷа ҳайкали модар поёнтар мерем тарафи Ваҳдат Будалжӣ. духонага масоҳати 50 квадратни метр дар этажи шашум. 50 квадрат духонага, ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ, 415 000 сум арзиш бо муомила. рақамош дар рӯи экрани шумо. аз думи канали мо занг бизанед. рӯ ба рӯи бозори Станса, ҷои беҳтарин, масҷид, мактаб, садик, дом ду лифт дора. яке солнечный, дигаре свети бачаҳои азиз. яъне ки нав кардаги ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нестам мега. хонара нав ремонт кардем, ремонти замонавӣ кардем, ягон кас оли зиндагӣ кардаги нестай. хулоса духонага полашида минатай 415 000 сомонӣ. занг бизанем бачаҳо. варианти соза айдаст натен дӯстон. ин хеле вариантҳо редка мешава. ҳамин Ваъда то Душанбе 10 сума ёхи уханесгу. чамай Душанбе мерам холи 50 квадратара 700-800 000 мехарен. ина марамат 415 000 ҷои соза ёхи дӯстон. дига чикор кунем? одаме ки мисол хонахара мегираш, бо арзонтон мекуна бачаҳои азиз. бародарои азиз, 333 000 сомон квартираи фурӯшӣ дар Гипразем. рақамҳои 1099 метонен бо далши маълумотҳоро бигирен. 20 минутай, хай пашти 21 минутай. ҳамин дӯстон бовар мекунен, навор кардан осон нест. просто гузаронда тамошо карда ва дар комментария гапҳои қабеҳ нависан осонай дӯстон. 333 000 якхонага квартира, этажи 11, масоҳати 26 квадрат, ноҳияи Сино, Гипразем, назди мактаби 91. 26 квадрат, ремонткардагӣ 333 000 сомонӣ. якхонага дар этажи 11, доми 14 этажа. хона бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. ноҳияи Сино, Гипразем, назди мактаби 91. занг занед. ана ҳамин бачае ки мебинед махдам Сауду ТВ бачаҳои азиз. ҳамин соҳибхона хоҳиш кард ки ҳамин канали Авто ТВ да моненш. ина мондем бачаҳои азиз. шаҳри Бохтар, ина бародари азиз, ноҳияи Кушониён даем, назди мактаб, ҷамоати Бустонқалъа, деҳаи Хушобиёни 2, 430 000 арзиш, 10 сотиқ замин, дудархона. телефон WhatsApp рӯи экрани шумо. духона, як кухни, техпаспорт дора. масҷидш мега ҳаяки дӯстон уқадури нестай. мактабшам уқадури нестай. духтурхона уқадури нестай. кредит намешава. ай бозори Ҳоҷи Шариф мега примерно 3 километр мегам. хеле адрес додам бачаҳои азиз.
430,000 сомонӣ боқимонда маълумотро бигиред дӯстон. дӯстони азиз, 330,000 сомон арзиш. нигоҳ кунед, навора нагзаронед, пропуска накунед, то захшу тамошо кунед, иншоалло ки баракат меёбед. дукомната квартира дар этажи 12-ум, масоҳати 44 квадрат, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 2 ҳуҷрагах, райони Фирдавсӣ, адрес Корвон, пажарка, намастройка, документош яъне ки ҳуҷҷатҳои шартнома, хона дар ҳолати коробка, яъне ки кадумитон мегирем бо далҷи соҳиб хати маслиҳат мекунем, масъалаи часпондани треза, дароша, перегородкоша, хай бо устшака рақамҳои 4454 ҳозир занг занед бо маълумоти бештар бигиред. 12-ум этаже дӯстон, духонагаҳи 330,000 бо арзон мешавад, занг бизанед. дӯстони азиз, равон кардан хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати Сарвати Истиқлол, деҳаи Нозгули 2 дар қарор дорад дӯстон. 315,000 сомон арзиш, 4 хонага, 5 сотиқ замин, 315 та. навора нигоҳ кунед. то ҳадди имкон мақсад ман авор кардам чӣ хеле ки мисол равон кардан. мактаб 2 километр, автобус мебара мега кӯдакора, масҷид дар Чапаев дар Калхозобод қарор дорад, магазин қарибай, об дорад, свет дорад 24 соатай, ду намуди овай, яке давлатӣ, дигаре качайка, бо хишти пухта сохтагӣ, 2023 сол, яъне ки калидор, баня, кухни дорад, ду хонаш коробка, ду хонаш замонавӣ ремонт кардагӣ, аз роҳи калон тақрибан 500 метр дарунтар. 315,000 сомон. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, марҳамат кунед, дер намонед. хонаи созаи варианти зурқатияй таи 40 квадрат, яъне ки 39 квадрат метрай, ремонт кардагӣ тайёрай дар Чимтепа. ай бачаҳо, Чимтепа 370,000 сомон. этажи дуюм, як хонагаи 39 квадрата, як хонаи калон дӯстон, дар Душанбе, дар тарафҳои Чимтепа, 370 та бо муомила, навастройка, ремонти нав кардагӣ. агар ҳами нафаре мега пайдо шава, харидори серёзе боша, агар омада хонара бина, бо иншоалло ки муомилаш мекунем. дӯстони азиз, боз равон кардан квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. ҳамин мегӯянд ку чӣ вақт хонаро дар Сауда ТВ реклама мекунем, тез савдо мешавад, чунки хай худто медонем ки дар тамоми интернету овози мо бачаҳои азиз. ҳамин хонаро мепортем, дарав савдо мешавад. худо хоҳад. баъзе хонаҳое ҳастанд ки мисол нархошон туғрӣ намегирад, мо бояд чо мекунем, кам беш арзонтар мекунем. агар арзон боша, қиматтараш мемонем, қимат боша, нарх мемонем ки мақсад ҳами туғрӣ бигирада. Душанбеда ноҳияи Синода доми Мастер Окай бачаҳои азиз, доми 20 этаж, хона дар этажи 14 қарор дорад бачаҳои азиз, духонагаи 54 квадрат метр,
хитон мебинед кадом ҳолат. Бардор азиз, 599,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ. Яда бародар занг зад гуфт ки ака мо суми тайёр дорем. Мақсад амои 600-700,000 сомон хонае боша ки тайёр боша, ами сума бисборем, даромада зиндагӣ кунем. Варианти беҳтарин ёфтем ба амо ако 599,000 чорхонагаи ремонти дараҷаи олӣ замонавӣ дар масоҳати 3 сотиқ замин ноҳияи Фирдавсӣ мерен. Ассалому алайкум подписчикои Саудо ТВ. Хона ремонти нав, ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нестай мегам. Фавран савдо мешавад. 4 дар хона, ҳамом ва ҳоҷатхона, амборхона дора, ошхона дора. Дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар сари киштӣ муомилаи соз дорад. Дӯстон илтимос конкрет ниёз занг занад 599,000 сомон, рақамҳои 94 94 ҳозир дӯстон занг бизанед. дӯстони азиз, равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзободи Хилмон назди асфалтзаводай 4 комнатага плюс кухни шатӣ. Ай дарвоза бисмилло мегем, дохил ба ҳавлӣ мешем, бо далчи тамошо мекунем. 6 сотиқ замин, дохили хонаҳо 103 квадратный метр, 4 комнат плюс кухни шатӣ. 345,000 сомон арзиш бо муомила шатӣ. Ду рақами дастӣ WhatsApp ро экрани шумо аз умми канали мо занг мезанед. об дора, свет дора, усталбаҳо то хонара мега 40 метр. хоб хонара мега ҳамин сол сохтем, деворо берун семенблок, дарун кирпичай, яъне ки кирпичи лои пухтагӣ уша мепирсен. Мактаб 800-900 метр дур. Хона дар район наздикай, ба района 1 километрай. Масҷиди ҷумъахонӣ ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай. Хона шкатур, стяжка, электрикӣ, монтаж, болош утеплит кардагиай 345,000. одамое ки эҳтиёҷ ба ҳамхели хонаи арзон дорен, занг занед бигирем бача азиз. дӯстони азиз, марамат боз як хонаи назди ҳавлигӣ тайёре ки мисол ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ ҳастай. одамое ки пул дорен, мега ку молдорӣ ҳолдорӣ. 730,000 сомон, ду хонага, 2 сотиқ замин, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Деҳқонободи 2. хонаи назди ҳавлигӣ, хона бо об таъмин, свет таъмин, ҳама чӣ дора. рақамҳои телефон ахираш 9998. боқимонда маълумотро бигиред. 730. як бор дига мегум, дарвоза, ҳавли стяжка, ҷои агарот, ина чакдон, дегдон, ҳамаш мақсад ҷош тайёр. хоб баня тайёр. дӯстон азиз, ина хонаҳо ремонт кардагӣ 2 сотиқ заминай 730. маҳаллаи Деҳқонободи 2, ноҳияи Фирдавсӣ. фаромӯш накунед дӯстон азиз. ина марамат бо занг занед хитон. дӯстони азиз, марамат боз хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ 2 комнатага, 2 сотиқ замин, дохили хонаҳо 75 квадрат, 745,000 сомон арзиш. рақамҳои 5302 боқимонда маълумотро бигирен. дар Ҷалҷам 2 сотиқ, 2 хона. хоб канализатсия дора мега, срочна ҳавлии фурӯшӣ рӯ ба рӯи оши Пулоди Ҷалҷам дахаро дора. 1,8 қариб 2 сотиқ замин, 2 хона плюс магазинам дора, ҳоҷатхона ва ҳамом ҳам дар берун ва ҳам дарунда ҳастай. мактаби садикаш наздикаи мега, хулоса 745,000 сомон, рӯ ба рӯи оши Пулод дар Ҷалҷам. дӯстон фаромӯш накунем, боқимонда маълумотро хитон бигирем. бо бардор азиз, инами хонае ки мебинед, мақсад хидмон рафтем наворуш кардем назди масҷиди калондай бача азиз, масҷиди ки 5 вақтадай. ина латоко ноҳияи рӯдаки фабрика Ленинград. хона хай кам беш ремонт талаб, мақсад уборка талабай ҷамоати шаҳраки Турсунзода, деҳаи Ҷалолиддини Румӣ. 6 хона, 9 сотиқ замин, нархаш бо масиҳат
касе ки мегира ҳамира мисол 4 ёки 5 соти хишам отдельни ҳам савдо мекунанд дӯстон. яъне ки тамошобинои канали Сауду ТВ агар ки моро тамошо киста бошед, иша мақсад сайти хидмонай оиди хона боқӣ монда маълумотро дӯстон бигира рақамҳои 9113 WhatsApp шона пайвастай занг бизанед худом. дӯстони азиз, равон кардан хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Гулистон, деҳаи Себистон, 4,5 сотиқ замин, 4 дар хона. WhatsApp-шон рӯи экрани шумо. хона коробка, деэтажа, 13/6 дар 140 квадрат. хона мега дӯстони азиз ба блок сохтагӣ, хонара порина, яъне ки порсол сохтаян. дар этажи якум 2 хона кухни баня дар он ништа. хуб дуюм этажда 2 хона веранд ҳастай, яъне ки такшон подвале бача азиз, подвали 6/3. документош соз свет ҳастай, об ҳастай, наздики мактаб, магазин, балниса ҳаст. Садиқ Шам шидестай. маълумот дӯстон занг зад пурсон шахтум далч маълумоташа бигирен. дӯстони азиз, мо дар ки ҷоем? Дар фабрика Ленинград, яке ноҳияи Рӯдаки дар Душанбе дохил мешавад. дом, яъне ки хонаи мо дар этажи шашумай, духонагаи 56 квадрата. арзиш 360,000 сомон дӯстон. ина кадомитон лозимай пурсон шен, хонара рафта бинен, бо ма то ҳадди имкон мақсад мефаҳмонам, нишонтон метавонам. хона ҳолати коробка дай бача азиза. ду хонаҳай 56 квадратай 360,000 иншоалло боз савдо мешавад. кадом метавонад дар кора маълумот занг зад бигириниш бача азиз. ва дӯстони азиз, чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, коммент карден, нависен, ҳамаша мондам. худтон шоҳиден ки то ҳадди имкон фаҳм мондам ҳамаша. ва WhatsApp мегзорам роӣ кинен хонаҳотона ки омада ай пешнавор мекунем. иншоалло ки дар яксан сайтҳо реклама гузорӣ мешавад. дар видео лайк бонен, дар канал обуна шен, фикротона комментария кунен. ай ки ҷо хона дар кор, квартира дар кор нависен, ҳаракат ка аз рӯи комментҳои шумо мо навор мекунем далшибо. фикрҳои шумо важни нисбат ба навораи баъдина дӯстони азиз. зинда бошем бачаҳо. ҳамин номарои май барои реклама муроҷиат кунед.